брат, агар ҳам духтарое ки дар маҳр гелик мепурсанд, Range Rover мепурсанд ку, агар бидона ки худат соҳиби ҳамин хонае ку, мумкин дисай либос шаба гира бива ба фикрам хита мегирад. Ба фикри ман просто зебогии хонара бинед. дари главный даромад, ҷои мешитагӣ, ҳама чиз ба вкус, ремонти фасон, ҳайтаати дил. Шкаф дора, газ дора, холодильник Samsung дора, микроволновка дора, плита дора, чизе ки мехоҳад дора. Фасон уютни, комфортни. Хонара бинед, ман шуморо нишон дидем ку вообще аҷоиботи бадай. Дар раиса мекунӣ братан, медрои меҳмонхона меша. Меҳмонхонарам сета картинкаи фасон, люстра, хона аҷоиботай. Ин соатакора бинед. Телевизори размери чандай намедонам. Samsung баъдор ҳамаш таго шкаф, кресла мондагиай. Анаҷа баъдор ай ҳама фишка асосиш баъдор. Хона 65 метри квадратиай. Фақат дар даконе ки ҷа ҳисоб кунед зиёд мегурафтан. Беғазай нами балконча. Балконча ҳам дора. Иҷада барои бегаҳ шитан як ҷои аҷоиба. Дар балконошам картинка, стул барои мешитан, чой хӯрдан, вообще аҷоиботай. Кондитсионер дора. Салки наки фасонакай. Ай ҳама фишка асосиш ку дуюм ошонае. Нарх дастрасай, хона техпаспорт дора. Дальше мерем тамошо мекунем. Ай тарафи дасти чапон боша ҷои хоби кӯдако. Ҷои хоби кӯдаконам картинко ба вкуси худ детски ҳама ябнен чои кӯдакона. Як тага ҷои хоби кӯдакон мондага, яга метавонем мо двухспальник кунем, хеле яго детача, сетача, агар кӯдакотон мисол боша, ҳами главни треза дар алоҳида ҳамаш чотка. Калидорорам картинкаи хушрӯ дора ва айнаи ҳамон кати чизиш. ҷои ташнобуш якҷоя, стиральни машина ай Samsung ҳаст. Ҳама час фақат либосотона мегирен, медурен. Инҷа боша ҷои хоби шумо баҳодаро. Шифонер ҳаст, картинкаош ҳаст, люстро ҳаст, кондитсионери худаш ҳаст, шкафчико ҳаст. Вообще аҷоиботи бадай, бояд бурган мегӯм 65 метри квадратиай, зури бадай, этажи зурай, доми техпаспорт дор мебошад, доми техпаспорт дорай. Рақамо дар поёни видео ҳастад. Ай ҳама асосиш ягон чиз фикр намекунем, нархи хонара мерем мегим тамошо мекунем. Нархи хонада мемондаги бошем 740 000 сомон бо яго ҷои мегузаштаги ҳастад. Рақамҳои соҳиби хона дар поёни видео ҳастад. Алоқа мебуроен, бин хонара бинен ай пеши ҳамаш шино шавед ба харидорӣ кунед. Себистон домои надёжни, фасон, комфорт, чотка барои шумо дар кор боша. Нафарои нав дар хона люкс подписатсия мекунем. Лайк ай хотир набура. Ба дӯстое ки ҳам хеле хонаҳоро кофти садан, анам дӯсту дар равон мекунем. Саломат бошед.